дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. муфтии тоҷикистон бо роҳбарии вазири маориф доктори илм шуд. нашри дафтари ишқ китоби шеърҳои Камоли Хуҷандӣ бо забони олмонӣ. дар гузашти Улфат Шоев ҳунарпешаи шинохтаи театру синамо. Шероз Комилов сардори нозироти андоз шуд. Grand Slam ҳангри охири октябр баргузор мешавад. аз тоҷикистон киҳо мераванд? Тирпаронӣ ба мошини зиреҳпӯши Отамбоев собиқ президент аз суиқасд изҳор дошт. хаймазанӣ ва эътирозҳои густурда дар Қирғизистон. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Муъиниса Атамуллоева. салом. Саид Мукаррам Абдулқодирзода муфтӣ ва раиси шӯрои уламои Тоҷикистон унвони доктори илмҳои филологияро ба даст овард. мавсуф дар таъиди ин хабар ба Спутник Тоҷикистон гуфт рисолаи доктории ӯ тафсири Ҳусайнӣ ва тафсирнигории Қуръон дар асрҳои 10-15 унвон дошта маҳсули талошу пажӯҳишҳои 5-солааш аст. мо дар рисола ба шумули тафсири Ҳусайнӣ ҳудуди 50 тафсиреро ки таи 5 аср ба забонҳои тоҷикиву форсӣ таҳия шуданд ба муаррифӣ гирифта моҳияи онҳоро баён доштем. ин он чӣ мо дастрас кардем буд дар асл теъдоди тафсирҳои дар ин айём хеле зиёданд, гуфт Саид Мукаррам Абдулқодирзода. Саид Мукаррам Абдулқодирзода яке аз чеҳраҳои матраҳи ҷомеаи мазҳабии Тоҷикистон буда аз соли 2010 ба ин сӯ муфтӣ ва раиси шӯрои уламои Тоҷикистон мебошад. ӯ маълумоти ибтидои динӣ ва ҳифзи кулли Қуръони Каримро аз падараш Домулло Абдулқодир гирифта факултаи усули дини донишгоҳи байналмилалии исломии шаҳри Исломободи Покистонро дар бахши тафсиру ҳадис ва бахши аспирантураи ин донишгоҳро низ хатм кардааст. рисолаи докториашро ӯ таҳти роҳбарии Муҳаммад Юсуф Имомзода, собиқ ректори Донишгоҳи миллӣ ва ҳоло вазири маорифи Тоҷикистон ҳимоя кардааст. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 700-солагии шайх Камоли Хуҷандӣ китоби навбатӣ бо унвони Дафтари ишқ аз чоп баромад. китоби мазкур аз тарафи кормандони муассисаи давлатии марказии илмии Камоли Хуҷандӣ ва бо ҳамкории донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон таҳия гардида тариқи нашриёти ношир ба нашр расид. тибқи иттилои дафтари матбуотии ҳукумати вилояти Суғд дар китоб бори аввал тарҷумаи 50 шеъри шоир ба забони олмонӣ манзур гардидааст ки идомаи мантиқии китоби ишқи Миннӯӣ мебошад. манбаъ тавзеҳ дод ки мутарҷими нозуктаб Александр Хайзер кӯшиш кардааст ки ашъори шоирро ҳаддал имкон ба матни асл наздиктар тарҷума намуда дар ғазалҳо қолаби бадеии аввалияро ҳифз намояд. Аҳмадшоҳ Улфатшоев ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон дар бемористони қарияи болои шаҳри Душанбе даргузашт. Улфатшоев ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон тақрибан як ҳафта баъд аз таҷлили 75-солагиаш дунёро падруд гуфт. хабари даргузашти Улфатшоевро дар саҳифаи фейсбукӣ Лутфуллои азиз, рӯзноманигори ҷавони тоҷик нашр намудааст. сабаби даргузашти Улфатшоев бемории фалаҷ арзёбӣ мегардад. Аҳмадшоҳ Улфатшоев фаъолияти ҳунариашро ба сифати актёри театри Давлатии академияи драмавӣ ба номи лоҳитӣ аз соли 1975 оғоз бахшида то дами марг дар ҳамин даргоҳ заҳмат кашидааст. дар номишномаҳои рӯдакӣ Рустам ва Сӯҳроб, Дохунда, Баҳроми Чӯбина, Сомон Худод, Шамъи маърифат, Борбад, Алломаи Адҳам, Зардушт, Бой ва хизматгор, Медея, Шоҳлир, Ишқи араб ва ғайра бо ҳасосияти волову маҳорати худодода нақш офаридааст. дар синамо низ зиёд ҳунарнамоӣ кардааст. бо фармони Кумитаи андози Тоҷикистон Шероз Комилов сардори нозироти андоз дар ноҳияи Деваштич таъин шудааст. як манбаъ аз раёсати андоз дар вилояти Суғд бо таъиди ин хабар ба Спутник Тоҷикистон гуфт фармони Нусратулло Давлатзода дар бораи таъиноти кадрӣ дар нозироти андози ноҳияи Деваштич дар оғози ҳафтаи равон ба имзо расидааст. дар асоси фармони сардори кумита аз санаи 5 сентябр Комилов Шероз сардори нозироти андоз дар ноҳияи Деваштич таъин гардидааст, гуфт манбаъ. Комилов дар ин мақоми вазифавӣ Раҷабзода Мунаввари Мақсудро иваз намуд ки ном бурда санаи 27 сентябри соли ҷорӣ ҳангоми ҳаракат аз шаҳри Душанбе ба ноҳияи Деваштич дар роҳи ҳудуди деҳаи Хушекати ноҳияи Айнӣ ба садамаи нақлиётӣ дучор шуд. дар пайи ин садама Раҷабзода ва ҳамсараш Лайло Маҳмудова ва инчунин худи Давлатов Абдулло Ҳасанович
ронандаи 35-солаи автомошинаи дулан ки ба хундаи сардори нозироти Андози Деваштич бархӯрдааст дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. Бино ба иттилои дарёфтӣ, Шероз Комилов то ин замон дар якчанд шӯъбаҳои нозироти Андоз фаъолият намудааст. Ӯ чанд вақти охир вазифаи муовини сардори нозироти Андоз дар ноҳияи Деваштич кор кардааст. Федератсияи байналмилалии ҷудо баъди 7 моҳи таъхир баргузории мусобиқаи Гранд Слами Венгрияро охири моҳи октябр дар шаҳри Будапешт тасдиқ кард. Кумитаи миллии олимпияи Тоҷикистон аз қавли президенти Федератсияи байналмилалии ҷудо Мариус Визер хабар дод ки баргузории мусобиқаи Гранд Слам рӯйдоди таърихӣ аст. ин рӯйдоди таърихӣ барои ҷаҳонии ҷудо ва варзиш аст. Мо бо беқарорӣ интизорем ки мусобиқаи Гранд Сламро баргузор кунем, албатта бо қоидаи муқарраршуда ва риояи қатъии чораҳои ҳифзи саломатӣ ва бехатарӣ. Тибқи маълумоти сомонаи расмии Федератсияи байналмилалии ҷудо дар Гранд Слами Будапешт 649 варзишгар аз 81 давлат иштирок хоҳанд кард. Аз ҷумҳурии Тоҷикистон 5 нафар: Сомон Маҳмадбеков, Акмал Муродов, Комроншоҳ Устопириён, Теймур Раҳимов ва Шакармаҳмад Мирмаҳмадов ба Будапешт сафарбар хоҳанд шуд. Алмозбек Отамбоев, собиқ раиси ҷумҳурии Қирғизистон ки ахиран аз ҷониби мӯътаризон аз маҳбас озод карда шуд, ҳадафи тирпаронӣ қарор гирифт. Отамбоев дар пайи тирпаронии охир дар майдони Алатоо осеб надид. ӯ осори тирҳоро дар мошини зереҳпӯши Мерседес нишон дод. Навори собиқ раиси ҷумҳурии Қирғизистонро мушовираш Қундуз Жолдубоева дар саҳифаи фейсбукияш нашр кардааст. Отамбоев дар ин навор мегӯяд: бинед ки чӣ гуна осори тирпаронӣ дар мошини зереҳпӯш боқӣ монданд. Маълум ки ин тирҳои резинӣ нестанд. ин Мерседес мошини олмонӣ, онро шикоф кардан ғайриимкон аст, гуфт Отамбоев. шурӯъ аз 6 октябр аниқтараш аз замони анҷоми интихоботи парлумонӣ дар Қирғизистон вазъият ноором шуд. Дар пайи муташанниш гардидани вазъият сарвазир ва раиси шаҳри Бишкек ба истеъфо рафтанд. Зимнан раиси ҷумҳурии ин кишвар Сооронбой Жээнбеков низ изҳор дошт ки омода аст ба истеъфо равад. Гузашта аз ин, раиси ҷумҳурии Қирғизистон дар пайи бетартибиҳои рӯзҳои охир дар шаҳри Бишкек ҳолати изтирорӣ эълон кард. Таъкид шудааст ки ҳолати мазкур дар пайи бетартибиҳо ва таҳдиду зӯроварӣ нисбати одамон эълон шуда, ҳадафи он истисноан ҳифзи манфиат, ҳаёт ва саломатии шаҳрвандон мебошад. шунавандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо тансиятиву некномиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.